салом алайкум бародарои ман, подписчикои канали Калот Филм. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед, соз ҳастед бачаҳоича. Хеле ки медонед дар канали Калот Филм бо видеороликҳои тарбиявӣ мешавад. Ва ҳамаям чӣ талаб мекунад бачаҳоича? Расход талаб мекунад. Бачаҳоичаи ман, мо ба хулосае омадем ки як интернет-магазини майдан ки хидматномӣ кунем. Ба хотири чӣ? Ба хотири расходҳои ҳамин роликҳоро баровардан. Магазини мо чӣ дохил мешавад? Телефонҳои мобилӣ, соатҳои дастӣ, зарядник, наушник, чихол, стекло, очки ва дигар. Сифати аъло, нархи дастаст, гарантӣ дода мешавад. Мерем абзор. این خیلی نرخ در یگان جای افت نمیشود. برای این را دسترس کردن چیکار میکنیم؟ نمره واتساپ ما، سایت اینستاگرام медроем, заказ мекунем ба тамом гӯшаву канори шаҳри Душанбе доставка мекунем. Воқеъ дар паноҳи Худо.